салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем. рекламаш без сумма. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва дар асоси як комнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 100 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон мекунад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гипразем, як комнатаа квартира дар 10 этаж қарор дорад. 38 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, як комнатаа квартира дар 2 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар назди бозори Султони Кабир, як комнатаа квартира дар 6 этаж қарор дорад. 34 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, ду комнатаа квартира дар 12 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат нархаш бошад. 175 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, як комнатаа квартира дар 1 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 199 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар назди аэропорт, як комнатаа квартира дар 11 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 240 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 9 километр, як комнатаа квартира дар 9 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 135 000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап зен, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. квартирара 100% ремонт карда дар дастон метиҳанд. фақат даромада зиндагӣ мекунед.